салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд аму танҳо каролаҳои беҳтарине мебошад ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. Дӯстони азиз, дастгири шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Як мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2005, объёми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, бе камбудии задагӣ пусидагӣ надорад, харошидагӣ варидкардагӣ надорад, ягон дард надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 78 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 522 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 881 00 10 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Сеюм мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2001, объёми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка пеҳдашаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бе камбудии задагӣ пусидагӣ надорад, харошидагӣ надорад, ягон дард надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 50 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 335 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 55 59 99. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2007, объёми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, бе камбудии задагӣ надорад, яксола ҳуҷҷат дорад, яксола танировка дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 81 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 542 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 39 40 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2008, объёми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин вагонаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бе камбудии задагӣ пусидагӣ надорад, яксола танировка дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 86 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 576 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 61 08 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2016, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, Европа 4 баллон нав, салон сиёҳ, хадаҳои ягон кор надорад, радной краска. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 175 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 1 171 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 01 01 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2010, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, мошин бе дардай 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 92 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 616 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 22 11 38. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2007, объёми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. старт-стоп, вагон, диска, баллоно, пачка 100%, мошин эска, танировка, документ яксола, масло, алиш кардагӣ тайёраи мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 85 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 569 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 980 00 87 87. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯши моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2013, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат дар ҳамҷосои мошин аст. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, задагӣ умуман надорад. Made in Canada USA, мотор 100%, ходовои 100%, кондитсионер печка 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 112,000 сомонӣ. Ба рубли ҳозира гардонем 750,000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 009 44 66 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 9 мошини фурӯши моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2006, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин бек камбудиаш, задагӣ пусидагӣ надорад, варид ҳам надорад, алиш ҳам намешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 78,000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 522,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 22 21 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯши моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2011, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. срочно мошини фурӯши мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш яксолаи бе камбудиаш, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 117,000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 783,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 559 71 26 26. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2005, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. Toyota Corolla тоза американка, документош яксола, ягон дар надорад. мешини фақат ҳай мекунед, 4 баллон нав, диска нав, ходовои 100%, мотор коробка 80%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 53,000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 355,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 11 27 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2007, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. мошин 3 мошин гирифтагии майвагон, харидори конкрет мебошад. чақчақ мекунем. мошин бе камбудиаш, задагӣ пусидагӣ, хиркадагӣ, варидкадагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 68,000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 455,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 23 97 97. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2006, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. мошинча тайёрай мешини, фақат ҳай мекунӣ. бе расходай барои зимистон тайёрай, ягон камбудӣ надорад, задакӣ ҳам надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 73,000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 489,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 66 66 25. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2009, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. мошин американка дар состоянии беҳтарин қарор дорад. бе камбудиаш, задагӣ пусидагӣ, харошидагӣ, варидкадагӣ надорад, даридагӣ ҳам надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 85,000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 569,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 07 73 36. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2009, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. мошин 100%, ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, ягон дар надорад, ҳама ҷош 100% кор мекунад. Европа 1.6 вариантҳои алиша маслиҳат мекунем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 80,000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 535,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 99 80 04. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯшии мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2011, объёми мотори 1.8 сӯзиши риш бензин, коробка передачаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бек камбудия, задагӣ, пусидагӣ надорад, варидкардагӣ, харошидагӣ ҳам надорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 95 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 636 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 900 01 22 24. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.